Йоу, Ҷовиди красавчик. Борон борид, сарам хорид, арӯсам нест, шлапам хес. Дар ҷои охи тануш? Хушрӯ хушрӯ парто, баланд баланд парто. А бача тара дар хизмат ёдам додем паридан, а? Ранги кенгуру бупар, дар ҳаму карантин хор рафтан аз сароб хез даги ҷога панҷкӯ бидай чӣ корот мекунад чиликот гапа нагирифта сай. Э, бля, диди қариб меғалтидум. Ку додари Брусли, э, кие шогирди Ҷовиди красавчик трам бупар? Диди қариб меғалтидӣ. Эй, йоу, йоу, дикаду чор панҷ, реперои ҳозира 50% шинам хеле мехонанд. И саҳар мехезам, ай хав мезанам пресс. Баъди ӯ мара меган шоқили пресс. Ё қил меша, ё пресс, ё қилит меган. Дударе Брусли хитсин кун, любой картаи дастша мезанам. И бой додагай, тамом. Парто ку? Мардаки партохи. Хай парто ту? Ба нахоҳам хеле партоёхи. Хайра ма бардоштум. Ку ки бидаи мирғоӣ бо шуморо намемондай бозӣ кунӣ дарави ки? Мебахшен, ма киюм дари шуморо тақтақ кардам? Дар хотиртон бигиред, ду карду чор панҷ. Наканет занг ши дун э холаи ролтонои асматон чанд симиай? Ролтон моя любовь, агар ту намебудим, мо чӣ мехӯрдем оли? Эй ё султон, ролтонои тануша биза ку зебира аз намегӯй нахе секин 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 нахе мешапад замин даку нахе кайф мекунӣ, фаҳмидӣ? Барои нами шумо 5 сум да обед бикунед, ма 1 сум да обед мекунем, зато 4 сум дига дар кисам мемона. Фаҳмидӣ ми? Фаҳмидӣ ми? Ҷовид, охи на раст. Тануш, бовар ки ту ранги айфон 11 Pro Max. Ту агар арӯс Охи ту намешидӣ ку, бабники. ҳама хиёл мекард Ҷовид бояй. Не ки афсӯс да охи. Бара я индет сабқа. Ҳама сафед омада намегам. Ту ай 20 балл боло намегирӣ. Устоди шогирдои ту ранги хидм бала якум бор десиян чи ма ганда сахт мехонум. Ӯ рӯз қати маълимаи математика англисӣ гап задам, кайф кард. 120 балл гирифтум, ҳамаша гирифтан мегабайт рӯй кардан дар хучон. Устод қурбақай дрин лой бизанам, ман нафаҳмидем ки бали телефон ай донишгоҳ фарқ мекунад. Тарафи сумуш биғалта ман мебарам, тарафи пулаш биғалта ту мебарӣ. Вау, чай другу диди чӣ хел буридум? Меган ҳамин чуморо ёфти нагири пулча гуноҳай. Наконец мӯи сара пас мекунам. Чо кади султон? Сағира занг зан мардуми сиёҳ сафед зарафшон ай М як то М тамом шидана ҳама рост барбери некрӯз. Э сағираву хоначае ту мерай пас мекунӣ вай неста, я намуд пас мекуна сразу сумша мебурори метӣ. Э сағираву хоначае ки ту мерай пас мекунӣ вай неста, я намуд пас мекуна хата дар Дубай ҳис мекунӣ. Сағира ҳаму декана дар пишти мӯи сарат ра хориҷ кард. Дар пишти сарат устод маро бубахш менависад, декан мебинад, сразу қабулот мекунад, даже стипендият метиҳад. Пешакӣ занг бизан очират бигӣ ки передоз нашай бо. Аждата. Давай. Наконец мӯи сара пас мекунам. Дир солаи мӯи сар пас кардагӣ набудам. Э бе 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 бе. Акай вандам. Некрӯзи рӯз. Дар корай. Ман ҳамин султона гуфтам ки сара пас мекунад, сразу сумша мебурор метӣ. Майна. Сразу сумта бигӣ. Зинда бошӣ, ранги одамо шидум бовар ки. Ҷовид, носабте? А, оздам ҷоба. Ва ҳуҷҷат бизанад. А бача се касе носа ёфта наметоне? Сия, нос намадате? А, носа, оз бедам кистам бад.